Но человек всегда желает лучшего. инсон ҳамеша зиндагии беҳтар мехоҳад. бознишастаҳое ки кор мекунанд имкониятҳои бештар доранд, вале онҳое ки кор намекунанд бо ҳамин нафақае ки мегиранд бо нархи феълии бозор наметавонанд зиндагиашонро пеш баранд. ба ҳамин хотир ин соҳа ислоҳот мехоҳад, барои ҳар кас алоҳида вобаста ба таҷрибаи корӣ маблағ ҷудо карда шавад, чунки баъзеҳо корашон арзанда аст ва аз баъзеҳо не. барои ҳамин мехоҳам ки ба ҳама нафақаи арзанда пешниҳод шавад. ман муаллима ҳастам, нафақаи ман ба зиндагиам намерасад. мехостам ки 3000 сомонӣ нафақа дошта бошам. Одам мехоҳад бисёртар нафақа дошта бошад, албатта дар ин замони мо. чӣ қадар аст нафақатон? Ба фикри ман 1000 сомон мешуд, беҳтар мешуд. Фикри ман. Чунки ҳозир нарху наво баланд аст. зиёдтар мешуд, беҳтар набуд? шумо ҳозир нафақа мегиред? бале, ман барои фарзандҳоям нафақа мегирам. 245 сомон. хеле кам аст албатта. тоқат мекунем. сабр дорем. рости гап ягон бо фикр кардагӣ нестам. неки ба фикрам ки оянда он нағзае. чӣ қадар нафақа мехоҳед шумо? агар ҳозир нафақаи средни як 800 сомон боша, мумкин мехостам в пределах як 2000. нафақа зиёд боша хубтара, барои ки ҳозир еми кампиров зои мо 100 сум чанд сум шон метан намедонам, кам аст. на стипендия мо мегирем 120 сум 130 сум кам аст, хеле ҷобгун нест. чӣ қадар шумо мехостед? хай мумкин бошад 200 150 хай бо хубтар мешад. сомонӣ? не ами хаштам розием алҳамдулилла шугар. одам хоҳиши бисёр дорад, вале ки мувофиқи замонаю аз рӯи қонуни ҳукумат хоҳиш мекунам. аз он зиёд не. чӣ қадар бояд бошад? ҳозир чӣ қадар мегиред? 500. бароятон кофӣ аст? не. ҳамин хел як ҳуҷҷатҳоро даводав киранд, як соз кинем мегем нафақа. фаҳмида апаҷон? чӣ қадар нафақа мехоҳед? мо мехоҳем 1000 сум нафақа гирем. барои чӣ ҳамин қадар мехоҳед? хай мо ҳамин саломатӣ мо хелта бемор аст. البته بسیارتر. чанд аст нафақатон? حاضر من 250 245 سوم میگیرم. خیلی با چقدر که ممکن باشد دولت چقدر که خواهند تیان البته میگرفتم. چقدر مثلا میخواستید؟ خیلی آدمیزاد از پول سیر نیکو. خیلی 400 شود. 2500. برای چی هم برای کی خیلی نمیدونم در کارش در آینده در زندگی